Ассаламу алейкум ва раҳматуллоҳи ва таъала ва баракат. Ҳамватанони азиз, рӯзи шумо ба хайр боша. Умедворам ки ҳама кас сиҳату сарбаланд ҳастед. Ҳамватанони азиз, мавзӯи мо дар бораи раис, мулло, яъне мулло чӣ маъне дорад, раис чӣ маъне дорад. Яъне мегам муллои буз, яъне мегам вазири буз, яъне мегам шайхи буз, яъне мегам махсими буз, яъне мегам қозии буз, яъне мегам вазири буз, ҳоҷии буз. Ино чӣ маъне дорад? Ино ҳамватанони азиз як гурӯҳе ҳастанд ки инсонҳои охири замон мегӯянд ку ино як чизи бофтааст. Ино дар ҳеҷ китоб, дар ҳеҷ ҷо омода нест. Ино як чизи бофтаа. Ино як гурӯҳ ҳастанд пеша қиёмат. Ман меорам мардума ҳила найра мекунам, фиреб мекунам, ҳақ ҳуқуқи мардума мехӯрам, мардума бадбахт мекунам. Ино ҳами гурӯҳ ҳами ино ҳастанд: раис, вазир, қозӣ, мулло, ҳоҷӣ, боки эшон, махсум. Инами ҳами як гурӯҳ ҳастанд, хоин ҳастанд. Инора ҳеҷ вақт бовар накунед. Ино дар ҳеҷ китобе омодагӣ нест. ё рӯшро сиёҳ мекунанд. Ягона чизеро ҳамватанони азиз бовар бикунед, худовандро бовар бикунед, аллоҳро. аллоҳ вақте ки муҷоҳид мефиристонад, муҷоҳид ку дар Қуръон омадаги ку ал муҷаҳидин мега, ай муҷаҳидин мега ку муҷоҳид яъне хизматгори аллоҳ аст, яъне хизматгори худо аст, хизматгори мардум аст. муҷоҳид бечора чӣ кор мекунад? Як фақир аст. меояд, агар дар баста бошад, зиндон бошӣ, мезанад, дара пора мекунад, зиндон озод мекунад, озод мегардӣ. Агар масҷид маҳкам бошад, масҷида дара мекана, медури озод намоз мехонӣ, нафас мекашӣ. Агар донишгоҳҳо баста бошад, дар даҳандаи донишгоҳҳо салоҳ қатӣ нишастагӣ бошад, аз ту пул бихоҳанд ки ту дар донишгоҳ дарс бихонӣ, мезанад, дароро мешканад, ту медури озод ҳар риштае бихоҳӣ, ҳар риштаи инженер меша, намедонам, шишабур меша, намедонам, кошикор меша, ҳар касабе ки интихоб кардӣ, ҳар риштае озод медуро дарса дар донишгоҳ бихон. муҷоҳид меояд хизмат мекунад. муҷоҳид дар китоб омадаги. замин дар ғала мекунӣ, ҳеҷ чиз намега, мега бара ғала корӣ кардан биги. гову молу дар кӯҳҳо мечарад, мол мега бичара, озод мемона, мечарад. то ҳатара муҷоҳид файзу баракат меорад дар кишвар, дар ватан. мардума бедор мекунад, мардума роҳи ҳалола мебарад. мисли инсон зиндагӣ мекунад. ҳеҷ гурӯҳе ки якта даромада, ино як инсони ҳастанд ки охири замон ҳам охир. мулло, раиси буз, қозӣ буз, вазири буз, шайх, бочи, махсум, ҳоҷӣ. ино як гурӯҳе ҳастанд ки ино ҳечро бовар надоранд. ино як гурӯҳ ҳастанд, ҳилагар ҳастанд. ино душмани худоянд ва душмани динанд ва душмани адолатанд. иноро ҳеҷ вақт бовар накунед. ҳеҷ вақт ино рӯшро сиёҳ мекунам. ино як гурӯҳ ҳастанд, ҳилагаранд, ҳақ ҳуқуқи мардума мехӯранд, мардума фиреб мекунанд, ғорат мезананд, пули мол мулки мардума мехӯранд, мардум мегардад дар ба дар, бехона бедар, гишна ташна. ҳеҷ вақт ихо иноро бовар накунед. танҳо аллоҳро бовар кунед. вақте ки ҳамун муҷоҳид омад, муҷоҳид хизмат мекунад, файзу баракат меорад дар кишвар. мана бовар ки ханда мегирам. махсум, муллои буз, бочи, эшони буз, вазири буз, қозӣ буз, ҳоҷӣ буз, раиси буз. инами чанд нафарое ки чизое ки ман номашонро номбар кардем, ино дар ҳеҷ чизе омадагӣ нест, ҳеҷ чиза вуҷуд надорад. ино ҳами ақиди худшон як гурӯҳ бофта, ира бофтагиам, номошон гузоштагиам, яъне маънае ӯро дорад ки ино як гурӯҳ ҳастанд, ҳилагар ҳастанд, дуз ғоратзан ҳастанд. ҳеҷ вақт иноро бовар накунем. иное ки ман номошон гирифтем, ино душмани ашади худо, душмани дину, душмани адолат ҳастанд. ҳеҷ вақт иро бовар накунем. ягона бовар кунед, худоро бовар бикунед. вақте ки хизматгор мефиристонад аллоҳ, кира муҷоҳид аст. муҷоҳид мезанад, ҳамаро озод мекунад, файзу баракат меорад. фасод нев файзу баракат ба шумо меорад. парвоз мекунед, мисли инсон зиндагӣ мекунед.
من شرمو میدارم که یعنی بعضش برآمده من میگه من فلانی اشانم، من میگه فلانیش ملایمیش کردی یا یک هیلگر یک خواهی سه چهار مرتب برآمدیم مردم هیلال نیرن کده مردم اکی رو باور کنم یا رو جمع میکنم مردم افسانه میخونم مردم بی‌معنی نشن که یکم آبادی میکنم و یکم خدمت به وطن میکنم خدمت به دین میکنم که اینا یک گروه هستن هیلگر هستن اینا انسانه هستن که انسانه آخر زمان هستن هیچ وقت رو باور نکنی هیچ وقت این چیزا رو باور نکنی تنها خدا رو باور کنی که خدایی که ما و شما رو عمل کرد و وقتی که فرشته یعنی مجاهد فرستان مجاهد چیه مثل یک فرشته پرواز میکنه یعنی بیچاره فقیره هیچ کنون نمیگیرن حق حقوقش کنون نمیگیرن عدالت رعایت میکنن فیض برکت میارن در رو واز میکنن اگر در تو محکم باشه زنده باشین در رو پاره میکنن همه آزاد پرواز میکنن مثل انسان زندگی میکنن یعنی هیچ چیزا رو باور کردن نکنن یعنی یک کسی که مرد است یعنی مجاهد است میآید خدمت دین و وطن میکنه او رو باور بکنید پروردگار رو صفی جوانمرد در وطن ما زیاد کند صفی بناموس کن لعنت به اون انسانایی که خشون رئیس و قاضی و وزیر رو نمیدونم ملا و حاجی و ایشان رو نمیدونم با چی مخصوم میگیرم اینا در هیچی وجود ندارن اینا روشون سیاه میکنن هیچ وقت هیچ طور باور نکنید تنها خدا رو هموطنان عزیز باور کنید هموطنان عزیز من شما رو در پناه خدا میسپارم تا برنامه دیگر در پناه خدا باشید خدا همه ما شما نگهبان باشد السلام علیکم و رحمت الله و تعالی و برکاته